2 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи иншооти таъиноташон гуногун ба ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи ноҳия меҳмони олимақомро роҳбарияти вилояти Хатлон ва сокинону фаъолони ноҳияи Фархор истиқбол намуданд. دوستان، هموطنان، مژدکی سرور آمد، سوی فرخار، سوی خلق مظفر آمد. السلام ای سروری غمخواری ما، پیشوایی ملتی نامداری ما. از قدم های شما گل میکند هر وجب فرخاری ما، فرخاری ما، پیشوایی ملتی نامداری ما، پیشوایی ملتی نامداری ما. جشن استقلال داره
ба хотири истиқбол аз сарвару роҳнамои худ мардуми фарҳангдӯсту меҳмоннавоз ба кӯчаҳо баромада бо ҳар гуна шиёру овезаҳо аз ташрифи пешвои муаззами миллат ба ноҳия истиқбол карданд. ба хотири истиқбол аз сарвару роҳнамои худ мардуми фарҳангдӯсту меҳмоннавоз ба кӯчаҳо баромада бо ҳар гуна шиёру овезаҳо аз ташрифи пешвои муаззами миллат ба ноҳия истиқбол карданд. баромада бо ҳар гуна шиёру овезаҳо аз ташрифи пешвои муаззами миллат ба ноҳия истиқбол карданд. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.